Раҳим Продакшн. Ҳозир биём натанишон метавон. Янга! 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 Ҳозир бе! Янга! Ака, биё хуш омадӣ. Чӣ гапа доду? Чӣ хеле хуш омадӣ? Не, чӣ хеле хуш омадӣ? Чӣ гапа? Ту шарманда, шарманда мекунӣ мардум, шарманда мекунӣ. Ича бидро, ича бидро, унаи туро бара ича бидро, ича бидро. Бой чӣ гапа? Ҳамсоя? Ҳамсоя? Шумо мардак шида халос кунеша? Э зани мардак мекушай задане халос куша? Э мардак шида шумо халос занака бизан. Мекушумо. Я биги дачамам. Мекушумуш. Занака мезан. О зани мардака чиво мезани ту хали? Э уси. То шуд омадан мекушумуш. Баски, баски, ай бо. Э, чикор дорем мекушумуш? Ҳамса. Э, она ёбара. Чӣ мехапе ма мекушум ша? Ваха, ҷағнак чӣ гапай охи? Чӣ чӣ гапай? Е шармандагӣ када, о бурумона резон дар пеш кишло. Е акай ма ба я умер хесе дар Россия ғарибӣ кор рафта, ям хеле мекуна. Ман файрод ки ман доказат кунум. Файрод ки ман наказат мекунам, ман доказат мекунам, э доказат мекунам. Ой янга. Янга? Файродиш ки? Ина омад. Ой янга. Чӣ гира мекунӣ шайтон? Э, ман доказат мекунам озир. Ҳамсоя хали нагӯе, ҳамин занакҳои кӯча ягон бор дар ҳаққи ҳамин духта гап назадия не. Ҳамин хапако бит аз хапак тай тапак. Ба мардакора мегирӣ. Хапак, хапак, хапак тай тапак. Ҳамин хапако бит аз. Е пади хапак мегашта и ганда ба ганда буда. Е ман исбот мекунам. Дашна будани шуш хиёнат ба шавҳараш карда. Чӣ хиёнат карда? Е сате, я бо ман гама бугум отвечать кунам. Хиёнат карда, хиёнат. Фаҳмидӣ, дар акам хиёнат кард, қати дигар кас мегашта. Чӣ ба астағфирулло бигӯ, чӣ ба қадр? Е аҷаб меган дарахти мағиза сад реша дора, фалак айда немихе янго панҷ реша дора. Э, ки гуфт ҳамин гапа? Ки гуфта? Нагуфт, баъд чишмом дидам, баъд гӯшум шунидам. Дурӯға мега, ҳамиш ма мебахшам. Е бо па мега, дурӯға мега. Е, ихи бевиҷдон бенос. Ман доказат кунам. Доказат кунам. Ҳуй те ябор. Е ҳуй те. Назане, духтари мардака хали безеб назане. Апай зара, ман доказат мекунам ира. Хиёнат каша ман доказат мекунам. Дурӯға, дурӯға. Дар ҳаёт ягон кас ҷанги маро дидӣ? Ман айнан номусум ҷанг. Эй ман. Инҷо ягон хатогӣ шида боша охиба. Эй мара гӯш кун. Ман доказат мекунам. Э доказат чӣ хиёнат кардаи духтар? Хиёнат кардаи? Фаррух Кокара мешиносӣ? Ҳамкурси ман, ҳамкурси. Ҳо, медонам, медонам. Ана дар кӯча истодагӣ будем, ба телефон гап задеса, охи ба телефон. Ба телефон гап задеса. Ваҳ, ваҳ механда. Инами гапҳои ширин мега, шириния дидӣ, асалай, фалонай. Гуфтум Фаррух, қати кӣ қалақлақ дори хандеси? Гуфт қати янга. Бо чӣ, бо чӣ? Бо охи. Меҳмони як гарами хона дар нафаси озод чанд қати агарӯи фақат ҷанг мекунад. Мара гӯш кун, Саёҷон. Аниқ намефаҳмам мегӣ? Не, не, маълум не. Бишӯхӣ? Ҳо. Э, я чӣ бигум та? Бо чӣ? Сайёраҷон. Бо бенастроения. Ман и совет ки да? Вол ман чанд кас дигар меомад ку, ман ҳамин советое ки ту дадодум ку, ва ёда медон иғотӣ ку, бовар ки инами самада раҳматнома роӣ мекардан ма. Бишӯхӣ? Ҳо, бо хали сари либос мекунанд мада. Э, мара гӯш кун. Майла, ма ҷудо шам, ма тада мекунам сари либос. Гӯш куда, ами қурбон даку, агар ман ҳаштгоник, ҳафтгоник кунам ки Вай айма ҷудо намеша. Меша, меша. Инами совети ки ма туда додагим, ку Зараҷон. Меша, фаҳмидӣ? Хай шидагане, биё фарёдаш кунем. Ассалому алайкум. Нафаҳмида бошам. Ассалому алайкум. Да ин саҳрои та овозотона фаҳмидам, ита давидум ба чорни худум омадам. Ҳо, ма иҷа помидор чиндеса будам, дилим помидор кашид. Ай дар помидор хирид бам барам. Нағзе? Соз. Зараҷон, инами дугона тайку алакишкиш. Худат нағз медонӣ ки ҳаёти ҳазорон нафара ҷудо карагия. Э, бо кира гуфтаси ту? Э, деволи намкаш да худат накаш, ман ҳечи нагуфтам тия. Ҳечи нагуфтам. Э, ман ида як гап дорам. Ҳо, ман ҳечи нагуфтам. Дугонама. Э, кан тавру субе? Мес, ман и қати омадан ки суҳбат кунам. Майли, майли, майли. Чӣ бара пайдо мешӣ? Охти набаро байни ишқи мо да дой медрош. На, Элем мезанам ку сар мекафа. Я ту рӯз дига кор надорӣ? Кор дорум, надорум, кор набоша. Фаҳмидӣ пеш дугонама. Э, бира гум шад. Э, мара гӯш кун. На, ду каса пеш ту рафтаним дем, охи фарёдат карданим дем. Тенҷи буд? Мемир, мебахшӣ, камтар дод задам, ноҳурматӣ шид. Охи, ман тура нағз мебинам, нами доим дар байн медора. Ягон рӯз ман тура тоқо ёфта метавонам, шав меом, абед меом, бега меом, ҳама вақт дар барта. Дугонаи дӯст доштам, фаҳмидӣ? Апав хоҳарем. Ами ба ами саҳарам бегам абед дар бар ши. Тамом, тамом, мебахшӣ, гап ман гашта гирифтам. Даҳа ба даҳа мешавам. Ман қати ту даҳа ба даҳа шидан нестам. Биё лучи қати ами ҳафта ҳашт накунем, бо худмона хунукӣ байн монда надоза. Шид мара гӯш кун. Чӣ гуфтани Мо нав ами пеш фарёд карданим дем ки омадӣ худо ки ҷои пайдо шуд, нахудӣ қошуқ да ҳама ҷо аст. Лаба чизе гуфтӣ? Не, кати гап задастам. Мара чӣ ба гуфтесам ти Асалҷон? Ҳинами. О! Вот дали. Ой, чай другу. Я Я чай? Чӣ хали акай? Охи, дина набуд ку? Чӣ хали дина набудак? Вай, шумо ягон бор маро дидин, ягон каси дига кати гап зада? Э, не, не, дар ту бумбурум, не, не, не. Ҳеҷ вақт ман ай ту аҳдилам хунук намешава, ҳеҷ вақт боварӣ хеле фикри бад намекунам дар ту. Ман дар ту боварӣ дорум, Асалҷон. Дина дидим аку? О, дидум там, ман ғайри даста қапидан, охи, қати як минут даста қапидам, хестим рафтум, як қати суҳбат кардем, тамом. Оха, ба имшаб пайдо шуд. Усубра гӯша. Дидӣ? Дидӣ мара резкеҷо мега қарбони резкеҷо нигоҳе ба даст қапида ки даяшам дагдор шиде бачаи духтар. Ёл нарафтам. Алек шекли. Даяшав дагдор кишида боше ман резкеҷо тара бигирам хеле хеле пур мешава. Мембурам ша. Ман мерам горахш мехарам, тара мегирам. Тамом. Чӣ? Мегирам. Э, я чӣ пурсум? Э, я хизмат ку? Чӣ? Кӯдак дар чанд моҳ пайдо мешавад, таваллуд мешавад? 9 моҳ. 9 моҳ. Вай, ох, гуфтесам ку ага. И кори мекунам, бугам мекунам. Шармандагӣ бара отам қатлм мекунам, мекушам охи. Не, не. И ай ман неста. Ҳеҷ ка нагуфта, и хеле гап аҳ намешава. Ман рафтам, э хеле гап. Иҷа биё. Чӣ? Иҷа биё. Ай ман неста, и? Э, ман ягон кор накардам. Додвой накиранги занака, иҷа рост бе. Мо ту барои фарёдат кардем. Ту чӣ хеле Зара, ман ту бовар надоштум. Гӯш бе, бе. Чӣ хеле бовар надоштӣ? Ягон кас ка дида будӣ ман? Нағз бини та амиқа? О, не, ман нағз мебинам, охи, ман қатъиян ҳамаги ду бор вохӯрдаги ман пеш. Нағз бини, ба чӣ ба кӯдакиро ба кала нагирифтаси, агар хонагиҳоя бифаҳманд ку, медони и духтара зинда намемонад. Фаҳмидӣ? Ира пешаи ӯ чӣ Ох, сайёра, ман қатъиян ду бор вохӯрдум, охи, 9 моҳ, охи, чӣ хеле ман хай, ман нестаи. Байкия ягане. Ман ёфтам ба фикр минами ку Инам бисёр қатар, инам қатар. Ай ба намедонӣ, ай ба намедонӣ. Инам хӯрондагӣ та чизаем хеле ягон ҷин пин ёршидаги та ман ҳеҷ гоҳ кардагӣ нестам. Ай ба, ай Чӣ ай ба? Мардаки мара нигоҳ. Ман ду бор амира дидам. Ду бор мо амира дидам. Ду бор ай ба ба ҳамин бачагит ку ай танта ма изо кашидам. Я бо сар бите ман ҳамаша ишам мегрезам. Намегрезам. Чӣ гуда капака? Намегрезам. Изо намекашӣ. Бо мегрези, а? Ман ҳеҷ ҷо нагирифтам. Ҳеҷ ҷо нагирифтам. Дидем чӣ хел давида сабиди. Ис? Иҷа биё. Ҳаваям тарсонди ай. Тарсондим. Ис биё, айс биё, бефара шидам. Айс биё, бефара кадиди гонама. Айс биё. Бақафа. Иҷа биё, ана. Ту чӣ гирехтаси ба намегирӣ? Изоша гирехтаса диди? Охи ма. Чӣ ба кала намегирӣ? Охи, охи ма, охи ма ҳами ду бор дидам. Баъд? Ду бор диди надиди ма кор надорам, ин ҳами гудага айтай ба кала мегирӣ. Не, мара мекшан хонада. Ай ба намедонам, ба ира намекушам. Ай хона дафт мекунаша. Охи ҳами ман ҳамира ду бор дидам. Баъд? Ду бор мо қатами вохӯрдам, ғайри дастша қапидам, ман ҳамира ягон кор накардам. Ман нафаҳмидум одам ба дастам ҳомиладор мешида.